салом алейкум дӯстон, салом алейкум подписчикои муҳтарам. Ман ба хотири шумо ба куҷо равам бо хоҳиши шумо хеле навор мекунам. Айни ҳол мо аз шаҳри Душанбе ба курорти яъне осоишгоҳи Хоҷообигарм омада истодаем. Бинед ин бозорчаи курорт аст осоишгоҳ. Ин Хоҷообигарм тахминан аз шаҳри Душанбе то ҳамин курорт 1 соат роҳ аст. аз тарафи Душанбе ба воситаи Варзоб ҳамин хел гузашта ба Хоҷообигар меоянд. Нафароне медонанд хеле хуб, нафароне намедонанд бидонанд. айни ҳол таксиҳо аз терминали нав ба Хоҷообигар меоянд, яъне пеш аз Ваданасос меомаданд, айни ҳол иваз шуданд. Таксиҳо аз ҳамон терминали наве ки кушоданд, аз ҳамон ҷо ба тарафи Хоҷообигар меоянд. ва Хоҷообигармро таърихашро мо барвақт аз пиронсолон фаҳмидаем ки дар ин ҷо буғ, яъне табиатан обаш 100 градус гарм табиатан аз таги замин баромадааст. ин як ҷои бузург аст, ин як ҷои зиёратгоҳ аст, ин як ҷои мазор аст. барои ҳамин бо амри худованд ин ҷо курорт шудааст, осоишгоҳ шудааст. ин обаш ва буғаш, яъне сухойпараш барои саломатии инсон бениҳоят муфид аст ва фоидаи калон дорад. ва дар ҷои хеле хуб ҳамин бинои Хоҷообигарм сохта шудааст. шароитҳои хеле хуб дорад ва нафароне ки намедонед ва вақте ки меоед аввал аз ҳамон қабулгоҳ регистратура метавонед ҳамаро пурсед, ба шумо ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳанд ва қоидаҳои ин ҷоро дар ҳар як пуштидари ки табобат мегиред навишта шудааст. барои ҳамин хонед. агар нафарои пиронсоланд хонда наметавонанд, ба онҳо хонда фаҳмонед, савоб мегиред, чунки зиёди онҳо дар ҷойҳои хеле гарм аз ним соат зиёд мешинанд. ин бисёр хатарнок аст барои саломатӣ. масалан дар буғ, дар сухойпар аз 3 то 12 дақиқа истодан мумкин, зиёд мумкин нест. ҳамин қоидаҳоро бояд ҳамагон бидонед ва ба дигарон низ бифаҳмонед, то ки дигарон зарар набинанд. ана инҷа ба қайдгирии регистратураи осоишгоҳи Хоҷообигарм. инҷа ба қайд мегиранд администратор. инҷа зале ки одамо интизор мешаванд барои муолиҷаҳо. инҷа бинед салонам доранд, парикмахер доранд. мағозаи хӯрокворӣ доранд, ошхона доранд, ғайри ошхонаи осоишгоҳ, ресторан, тарабхона ҳаст дар ошёнаҳош. инҷа ҷойҳое ки протседура мегиранд, яъне физиотерапия, маҳси бадан, бассейни калони об ҳамин тараф, ниҳоят тоза, озода, хизматрасониам хуб. лифт дорад, лифт қатӣ мегарданд, нафароне ки пиёда рафтан наметавонанд. ана инҷо ҷои парафин монданд дар осоишгоҳи Хоҷообигарм. дӯстон, инҷо ҷое ки ҳар саҳар машқ мекунанд. аввал навбати мардҳо, баъд аз занҳо дар осоишгоҳи Хоҷообигарм, яъне спортзал.
ана ин басини хуҷоби гарм, осоишгоҳи хуҷоби гарм то нисфи рӯзи навбати занҳо, баъди нисфи рӯзи навбати мардҳо. Инаш оби радон, оби фоиданок, ҳавзи калон бениҳоят хуб. ҳамин дарозиша хато накунам 20 метр зиёд аст, аз 20 метр зиёд аст. инҷа ҷои либоскашӣ. субҳ бахайр дӯстон, субҳ бахайр. бинед чӣ қадар барфи зебо боридааст дар хуҷоби гарм. ошхонааш аст, ба навбат истода хӯроки дилхоҳро гирифта истеъмол. хӯрокҳои бомазза. ана инҷо буғ, яъне пар, лечебни пар, буғи шифоӣ дар хуҷоби гарм. дар кӯҳҳо бинед кам камак барф боридааст. ҳамавай бино ҷои асоси хуҷоби гарм. барфҳоро бинед. саломату сарбар